ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 27 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон дар канали Саудо ТВ пешниҳодтон мешавад, тамошо кунед. дӯстони азиз, баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки мисол барои реклама дорен, агар ки хоҳиши дар ҳами кӯтоҳтарин муддат савдо карда дорен, агар ки мисол хоҳиши ба тамоми мардум нишон додани хонаҳо, заминҳо, квартираҳотон дорен, пас дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. Дар якчанд сайтҳо реклама мекунем, пешниҳоди мардуми харидор мекунем. Дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Фикротонро таги комментария нависонда монен. Аз куҷо хона, замин, квартира чизе дар кортон нависен. Худо хоҳад одамои доштагӣ рӯӣ мекунанд, Саудо ТВ реклама мекунад, пешниҳодтон мекунам бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен, тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанен, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин замини равонкардагӣ. нафарое ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ замини арзон хоҳиш карден, пас қабулш кунед. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ диҳаи Файзободи 3 4 сотиқ замин дора, об свет дора. 140 000 сомон нарх дора биродир азиз. дар наздикиш мактаб, масҷид ҳастае. хуб, аз ҳами ҳавлӣ дӯстон 4 сотиқ замина ҷудо карда савдо мекунанд. нафарое ки эҳтиёҷ ба замини арзон дора, ина марамад дар ҷои обод қарор дора. беҳтарин места хулоса 140 000 сомон 4 сотиқ замин. занг занем бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. фақат серьёзниётон, одамое ки аниқ харидор ҳастен, ҳамон нафаро занг зада чахчах карда бигиренаш. 140 000 4 сотиқ замин бача азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. нафаре ки аз шаҳри Хуҷанд хонаи назди ҳавлигӣ арзон хоҳиш карден, 4 ҳуҷрага 6 сотиқ замин. шаҳри Хуҷанд бо баҳор 98 қарор доштааст. 250 000 сомон нархш. срочная бад фурӯшӣ 4 ҳуҷрага 6 сотиқа. ана ҳамин хонаи мебинен дар ҷои обод қарор дорад. 250 000 муомилаи соз карда мешавад. чӣ тавре ки мебинед, ремонтош ҳамин ҳолат. хона хеле 100% ремонт нева, аммо ремонти пешина ҳай. ба ҳамон хотире ки сум лозим шудагай, хонара дар савдо гузаштан барои ҳал кардани камбудои худшон бачаҳо. агар шумо харидоред, пас ягон дӯсту бародаратон ҳамин тарафҳо хонахар ҳастанд, метавонед ҳамин рақамҳои ҳамин соҳибхонара рӯишон кунед. ахираш 2270 да муроҷиат карда метавонанд. мо фақат навор мекунем, мардум тамошо мекунад бачаҳо. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. одамое ки аз ҳамин дом, аз шаҳри Турсунзода, аз Регар квартирахар ҳастен, фақат шахсиятҳое ки ҳамин тараф квартирахар ҳастен, пас нигоҳ кунед. дуҳуҷрага квартира доранд дар 6-ум этажи ҳамин дом, масоҳати 55 квадрат. шаҳри Турсунзода, Регари пешина, дар 3-ум микрорайон ай. 235 000 сомон нархш. муомилаш қатӣ. срочна 3-ум микрорайон, духонага, 6-ум этаж, 55 квадрат. хона ҳамин ҳолат кардагӣ, стяжка, монтаж кардагӣ тайёр,
шикатур кардагӣ тайёр, наздикии мактаби 98, Садиқ, Кӯхи Нур, хулоса ҷош ҷои зурай. 235 та савдо карда мешавад. бародарон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 52 квадрат дарами дом дар 13 этаж, як ҳуҷрагаи 52 квадрата дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе 300 000 сомон нарх дорад. бино бояд ки чӣ меган, як хонага духонага карда мешавад. Бемалол сохтмони бино дар ошиёнаи якум қарор дорад. Нав баъд аз котлован мега якум этажда уже хезондестан далчи бо меравад. Обши дар 13 этаж хонаи мо 52 квадрата духонагаи фасон карда мешавад. 300 000 сомон. занг занен маслиҳат кунем бигирем бачаҳо азиз. яъне ки пакка ҳоли дом полни хестагӣ нестай, камтарак арзонтаракай. агар ки дом тайёр боша ира 300 не мумкин 450 000 сомон буганша. хай бо худтон медонед ами соҳибхона. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. одамое ки Opel Corsa хоҳиш карден, ина марҳамат қабулш кунен. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида қарор дорад. хуб 2007 сол соли барориш 40 000 сомон нархаш. моториш 1.2, коробкаш механика. WhatsApp рӯи экрани шумо. ду та WhatsApp мегзорем, занг занен. мошин камразходай 4 балон 90 фоизаҳай 40 000 сомон нархай бо арзон мешавад. дӯстон азиз, муомилаи соз дора. мошин танҳо буферош мега кор дора, халос. савдои соз ҳам мешавад чако азиз. 2007 сол 40 та савдо дар болои капот мошин бошад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. занг бизанем бачако, чахчах карда бигиренш. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 55 метри квадрати сохтагӣ 15 этаж дар Зарафшон дар Зарнисор ноҳияи Сино шаҳри Душанбе 460 000 сомон арзиши хона. дӯстон духонагаи 55 квадрата дар 15 этаж дар доми Мастирок дар Зарафшон. обсвет лифт дора мега. ремонтиш дараҷаи олӣ, фасон ремонти замонавӣ кардагӣ 460. муомилаи соз ҳам карда мешавад. фақат нафарое ки хонаи тайёр дар кортонай рафта дӯстон аз пеш бинен, пешакӣ залог палог напартоен. рафта хонара хушрӯ бинен, маъқултон боша, баъд залог батена, ай пишти далши кортон бошен. яъне ки аз мо фақат навор кардан, аз мо пешниҳоди шумо кардан. дӯстони азиз, бу тарафаш кори шумову кори ҳаму савдогар. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж бо масоҳати 45 квадрат дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Чимтепа дар Гипразем қарор дорад. 340 000 сомон нарх дорад. духонагаи фурӯшӣ бо масоҳати 45 квадрат дар дуюм этаж. дом худаш мега 2 этажа. ҳуҷҷат дора. хариду фурӯш техпаспорт ҳастай, обсвет ҳастай. 340 000 муомила мешавад. харидуро аниқда. адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа 4 километр поён, маҳаллаи Қаҳрамон, маршрути 54 ва маршрути 29. ҳамин территория тав мехӯрад. 45 квадрат 340 000 сомон. хай ремонтошам хушроак кардагӣ. доми 2 этажа, хона дар дуюм этаж. занг бизанен дӯстон, бо далши маълумоша аз соҳиби мулк дастрас бикунед. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки сеҳуҷрага квартира ҳастае дар шашум этаж, масоҳати 61 квадрат, ноҳияи Сино шаҳри Душанбе 460 000 нарх. фурӯхта мешавад. сеҳуҷрага, район ноҳияи Сино, адрес. хуб, ноҳияи Сино адресаш
хай десен навастройка хай документ шартнома хай ремонт коробка хай количество ва комната 3 ҳуҷрага хай масоат 61 квадрат хай общий дом 14 этажа хона дар 6 этаж лифт бошад 2 та лифт дора 460 000 нағд дора савдо боз карда мешава фақат дар ватсапшон аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат карда метавонед бача азиз. лайкотона гузоред дӯстон, лайкое ки дар тарафи дасти чап мондагӣ ҳаракат карда лайкотона гузоред, дар канал подписатсия кунед, чизе ки дорен дар ватсапи Саудо ТВ рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. дӯстони азиз, мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад ки 2 сотиқ замин дорои 4 ҳуҷра ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 450 000 арзиш дарвоза дора, ҳавли стяжка кардаги, гирдаш маҳкам кардагӣ, 2 сотиқ замин дора, ремонтош ҳамин ҳолат 450 та. Маҳаллаи ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Ҳосиллот мега 4 дар хона подвал дора, аз бозори Корвон то хонара 4 километр роҳ масофа дора. хона пад абои тайёрай. маълумоти бештар бо телефон ахириш 1001 да занг бизанед дӯстон. 2 сотиқ 4 ҳуҷра 450 000 сомон. худо хоҳад савдои сосон мекунад. занг занед, далши маълумотша бигиред. чизе ки навор мекунед дӯстон, ҳамроҳи соҳибхонаҳо гап занед, баъдан рафта бинен, ҳуҷҷатоша проверка кунед, ҳамаша аниқ кунед, баъд масъалаи сум дагзаред. як бора залоку исӯсӣ накунед. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастад ки арзиш 495 000 сомон. дидесен 4 ҳуҷрага 2 сотиқи замин дора, ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 495 000 арзиш. фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулбутта пушти гравзавод. хона ҳамаи ҳуҷҷата дора, оби шаҳрӣ дора, свети доимӣ дора, ремонт кадесем, ҳамаша тайёр мекунем, месупорем мега. хонаи назди ҳавлигӣ 495 000 дар канали Саудо ТВ 2 сотиқа 4 ҳуҷрага занг бизанед, бигӯед ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. дӯстони азиз, хонаҳо чӣ хеланд? навор чӣ хел шид? хонаҳо арзонанд, қиматанд? аз куҷо хона замин чизе дар корад? дар комментария фикротона нависа намонед. мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастад ки 2 ҳуҷрага квартира дар 7 этаж, масоати 84 квадрат, назди гаи, шаҳри Душанбе 84 квадрат 420 та. нарха бинен, дам бигирен. хона дар ҳолати коробка. ватсап ахириш 47 74. срочна фурӯшӣ 2 ҳуҷрага райони Рӯдакӣ ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Душанбе назди гаи будааст. хуб, хай навастройка документ шартнома ремонт коробка 2 ҳуҷрага масоат 84 квадрат этаж общий 9 этажа хона дар 7 этаж лифт 1 та. зангза пирсоншен. ирӯза навор дӯстон ҷамъбаст шид. хона замин мошин квартира аппарат чизе ки дорен дар ҳамин ватсап рӯй кунед. Саудо ТВ рекламаш мекунад. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонад. зиндаву сарбаланд бошед.